салом дӯстони азиз, пеш аз барномаи худро яъне ки навори навбатии худро оғоз кардан ба шумо дар бораи ин канал маълумот медиҳам. Ин канал универсал кухни ном дорад. Бо таомҳои гуногуни олмонӣ, русӣ, тоҷикӣ ва дигару дигарро фаро мегирад. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳишмандам ба канали универсал кухни даромада обуна шавед. ҳатман обуна шавед, пушаймон намешавед ва бо мо бошед. идома медиҳем. салом дӯстони азиз, навакак аз як блогери нав савол омад ки ман чӣ тавр блогамро силка кунам, яъне ки ӯ нав блог шудааст ва аз ин чизо бехабар аст. Рафтем, ӯ мехоҳад ки ба инстаграм ба дӯстонаш силка кунад. чӣ кор мекунем? Нигоҳ кунед, осонак медароед ба каналатон, масалан ҳамон нафаре ки нав канал кушодааст ҳозир, масалан ба каналаш медароед, мои канали худатон медароед. Масалан ин наворҳои шумо аст. Мисол гӯем ки навори якуматон. Мисол шумо чӣ кор мекунед? Нигоҳ кунед, ана инҷа дидед, инҷа не нравится омадагӣ сеюмаш. хуб аҳамият диҳед блогерони нав. Поделитсаро зер мекунед. Дидед поделитса, вақте поделитсаро зер кардед инҷа, иноша ҳоли баъд мегӯям, имрӯз фақат дар бораи копировать силка чӣ тавр силка мекунанд. Нигоҳ кунед, копировать силкаро зер кардеда, тамом. акнун шумо мехоҳед ба инстаграм ба дӯстонатон фиристед. чӣ кор мекунед? дӯстони азиз, ҳамон нафаре ки хоҳарак савол дод ҳатман аҳамияте. чӣ коре ки ман мекунам та аз паси ман. Масалан дидия, ин силкаи ин инстаграми ман аст. шумо ба дӯстонатон медароед ва инҷо ҷое ки сообщение бо дӯстонатон аст чӣ кор мекунед? ана ин хел мекунед, мебароед вставит ки баромад чӣ кор мекунед? Отправить. нигоҳ кунед, отправить ки кадед чӣ мешавад? Силка, яъне ки ин инставаи шумо, ютуби шумо ба дӯстатон силка шуд. ана минро як бори дига нишон медиҳам. нигоҳ кунед, дидед? силка, яъне ки дуруст фаҳмидед маро, ёд ҳам гирифтед. дар ҳамин ҷо бо шумо хайрхуш мекунам, хоҳари азиз ва дигар блогероне ки аз силка кардани канали худ бехабар бошанд. бо мо бошед.